إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бо саломи нав шуморо ба барномаи нави қиссаи паёмбарон хушомадед мегӯем. Дар ин барнома дар бораи беҳтарини қисса сухан мегӯем. Худованд онро беҳтарини қиссаҳо хондааст. Ёдовар мешавем, дар барномае дар бораи Яъқуб алайҳиссалом сухан гуфта будем. Худованд ӯро 12 писар дода буд. Яке аз онҳо писари зебое буд, номаш Юсуф. Як бародари шақиқе аз худаш хурд бо номи Бинёмин дошт. Аммо Юсуф писари Яъқуб, писари Исҳоқ, писари Иброҳим, яъне Карим, писари Карим, писари Карим. Чӣ хушнасабест ин ва чӣ хушсилсилаест! Юсуф алайҳиссаломро Худованд нисфи зебогиро дода буд. Чӣ қадар писари зебо, чӣ қадар писари боахлоқ буд, ки падараш ӯро сахт дӯст медошт. Яъқуб алайҳиссалом ба ӯ одат карда буд, зеро ки ӯ дар байни фарзандонаш беҳтарин ва боахлоқтарин буд. Рӯзе аз рӯзҳо, он вақтҳо писараки хурдсоле буд ва балоғат нарасида буд, дар хобаш рӯёе дид. Назди падараш омаду гуфт: эй падар. Гуфт: бале, эй писарам, дар хобам як амреро дидам. Гуфт: чиро дидӣ? يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Дар асл офтоб чӣ гуна сажда мекунад? Моҳтоб чӣ гуна сажда мекунад? Ситораҳо чӣ гуна сажда мекунанд? Ва чӣ гуна ин кӯдак фаҳмид, ки ҳама барои ӯ сажда кардаанд? إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. Падараш Яъқуб алайҳиссалом донист, ки ин ҷо як амре аст, ки бо ин кӯдак бояд рух диҳад. Чӣ гуна ин кӯдак чунин хобро дид? Ӯ дар хоб ин аломатҳоро дид. Дар ин хобаш ҳасад бурдани бародаронашро дид. قال يا بني قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك Чаро, эй падар? فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو إن الشيطان للإنسان عدو مبين. Худованд ӯро интихоб карда буд, Юсуфро, ин писараки хурдро. Худованд бо инояту карамаш ӯро нигаҳбонӣ мекард. Ин писарак оҳиста оҳиста калон мешуд, аммо бародаронаш ба ӯ ҳасад мебурданд. 10 нафарашон ғайр аз Бинёмин ба Юсуф алайҳиссалом ва Бинёмин ҳасад мебурданд. Инҷо буд, ки он 10 нафар нишастанд ва барои Юсуф нақшае кашиданд. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. Ҷамъ мешуданд, барои Юсуф алайҳиссалом нақша мекашиданд. Гуфтанд: Юсуф ва бародараш Бинёмин аз мо дида назди падар маҳбубтаранд, дар ҳоле ки мо аз мардони бақуввате ҳастем. Оё муҳаббат аз барои қувват аст? Муҳаббати падар барои фарзандон аз барои ахлоқашон аст, аз барои некномиашон аст. Лекин мутаассифона ахлоқи онҳо бо падару модарашон хуб набуд. Бо ин вуҷуд мегуфтанд: чаро падари мо Яъқуб Юсуф ва бародарашро аз мо дида зиёдтар дӯст медорад? لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة. Мо соҳиби қувватем, мо як ҷамоати қавие ҳастем, аммо ӯ Юсуф ва бародарашро аз мо зиёд дида дӯст медорад. إن أبانا Падарашон кист? Набие аз анбиёи Худо. Ба ин беадабӣ нигаред. إن أبانا لفي ضلال. Оё нисбати анбиё чунин мегӯянд? إن أبانا لفي ضلال مبين. Бадбиниашон зиёд шуд, ҳасадашон зиёд шуд, корашон то ҷое расид, ки гуфтанд: اقتلوا يوسف اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا. Ё ин ки мекушемаш, ё дар ягон макони дур мепартоемаш, то назди падар омада натавонад. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. Яъне гуноҳро мекунем, мекушемаш, гунаҳгор мешавем, баъд ба сӯи Худо тавба мекунем, сипас мардони солеҳ мешавем. Оё тавба бо чунин услуб қабул мешавад? Чӣ ҷиноятеро мехоҳанд анҷом диҳанд? Мехоҳанд бародарашонро бикушанд. Оё инсон ҷуръати чунин корро дорад? Ҳасад аст, ки дилро кур карда, чашмро кур карда. Яке аз бародаронаш дар ин кор зид баромад. Гуфтаанд, ки ӯ бародари калонӣ буд. Баъзеҳо гуфтаанд, ки ӯ бародари байнӣ буд, лекин ӯ боақлтарини онҳо буд. Ҳамаашон дар ҳаққи Юсуф алайҳиссалом ҷурм содир карданд, дар ҳаққи бародарашон, пеш аз ҳама дар ҳаққи падарашон Яъқуб алайҳиссалом. Яке аз онҳо гуфт: لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب. Ӯро дар чоҳ партоед. Чаро? يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. إذا أردتم Агар мехоҳед аз ӯ халос шавед, накушед ӯро. Чаро мекушедаш ва гуноҳи бузургеро соҳиб мешавед? Дар чоҳ партоедаш. Ҳар қофилае ки омад, ӯро гирифта аз шумо ба ҷои дур мебарад. مع أبيكم Сипас шумо мемонеду падар бо падар дӯстӣ мекунеду аз Юсуф халос мешавед, агар ин корро карданӣ бошед. فاعلين في هذا الأمر. قصص نور قصص، قصص نور قصص، حكمة وصبر. Бародарони Юсуф ба ин рай иттифоқ карданд, ки ӯро дар чоҳе мепартоянд, дар чоҳи торик, бародари хурдсолашонро, ки ба балоғат нарасида буд. Гуноҳаш чӣ буд? Ин ҳасаде аст, ки Худованд ба он ҷангида. Хостанд бародари хурдсоли худро, ки ба балоғат нарасида буд, дар он чоҳ гузоранд. Шояд дар он ҷо бимирад, шояд ба ӯ воқеае рӯй диҳад. Парвое надоштанд, муҳим аз ин писарак халос шаванд, аз бародарашон. Иттифоқ карданд, то дар ин чоҳ бигзорандаш, дар он чоҳ партоянд ӯро. Сипас назди падар омаданд. Баъд аз ин ки нақшае кашиданд, ба ногаҳ ба он бародари хурдсолашон хубиҳо карданд, сарашро дастмол мекарданд, дар рӯяш механдиданд, ба ӯ нигоҳ мекарданд. Падар онҳоро медид. Чӣ гап шуда бошад? Яку якбора ин бародарҳо тағйир ёфтанд. Гуфтанд: «Эй падар, эй падар, мехоҳем бо бародаромон биравем, бозӣ кунем, хушҳолӣ кунем, шӯхӣ кунем ва ба ӯ бозӣ кунем. Ҳар рӯз дар хона бо ту аст. Бимон, то бо бародаронашон ба саҳро бираванд». يا أبانا ما لك لا تأمنا، ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. Дӯсташ медорем, моён ба ӯ ихлос дорем, мо ӯро насиҳат мекунем. Эй падар, бингаред, ки чӣ гуна дӯсташ медоранд. Ин чӣ макре ки буд, ки онҳо карданд? Дилҳои онҳо пур аз бадбинӣ буд, пур аз ҳасад буд нисбати писарак. Ҳатто мехостанд бикушанд ӯро, лекин онҳо иттифоқ карданд, ки ӯро дар чоҳ мепартоянд. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. Аммо он кӯдак ин чизро дӯст медошт. Дӯст медошт, то бо бародаронаш биравад, бо онҳо бозӣ кунад, хушҳолӣ кунад. Юсуф алайҳиссалом намедонист, ки барояш чӣ нақша кашидаанд. Яъқуб алайҳиссалом гуфт: «Ман таҳаммули як соат ҷудоии ӯро надорам. Чӣ хел гузорам, то бо шумо биравад?» قال إني ليحزنني أن تذهبوا به. Ва аз як кори дигар метарсид. Ӯ писараки хурд аст, аз худ муҳофизат карда наметавонад. Шояд гург ӯро бихӯрад ва ӯ аз худ дифоъ карда наметавонад. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. Гуфтанд: «Эй падар, Мо мардоне ҳастем соҳиби қувват, як ҷамоатем. Гург чӣ гуна ба мо наздик мешавад? قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Чӣ қадар хушҳол шуд Юсуф алайҳиссалом дар он шабе ки падараш розӣ шуд. Бисёр шод аз ин буд ки ӯ бо бародаронаш меравад, ба онҳо хушҳолӣ мекунад, ба онҳо бозӣ мекунад. Бародароне ки солиёни дароз ӯро бад медиданд, акнун ӯро дӯст доштаанд, акнун барояш хайре мехоҳанд, акнун мехоҳанд то ба онҳо биравад ва онҳо бозӣ кунад. Чӣ гуна он шабро сипарӣ кард Юсуф? Хело шод буд ки ин субҳ бо бародаронаш ба сайругашт меравад. Чӣ медонист ин писар Юсуф алайҳиссалом ки чӣ нақшаи ин бародаронаш барояш дар он шаб кашидаанд? Юсуф алайҳиссалом бо ҳамроҳии бародаронаш дар он субҳ баромад то сайругашт кунад, то бозӣ кунад. Чӣ бисёр реҳлати хушҳолкунандае буд. Аввалин боре ки буд бо бародаронаш баромада буд. Ба назди чоҳе расиданд. Ин писарро бардошта дохили он чоҳ партофтанӣ шуданд. Гумон мекард ки бо ӯ бозӣ доранд, бо ӯ шӯхӣ мекунанд. Лаби он чоҳро маҳкам дошта буд. Тарсид ки дар он чоҳи торик биафтад. Аз бародаронаш пурсид: чӣ кор мекунед? Эй фалонӣ, эй фалонӣ. Онҳоро садо мекард ва онҳо ба ҳоли ӯ механдиданд, ба ӯ мегуфтанд: акнун ҷойгоҳатро назди падарат мебинӣ, акнун ҳаёти ту бо падарат тамом мешавад, дӯстдории падарат туро фоидае намекунад. Сипас ӯро дар чоҳи торике партофтанд. Чоҳи торик, чоҳи ваҳшатнок, зери пояш об буд. Юсуф дар он чоҳ ба санге нишаст, бародаронашро садо мекард ва онҳо дар гирди чоҳ истода ба ҳоли ӯ механдиданд. Эй фалонӣ, эй фалонӣ, дар ин чоҳ ман мемирам, дар ин қабри торик ман мемирам, чӣ кор мекунед шумо? Аммо онҳо механдиданд, ҷуз хандаи онҳо чизе намешунид. Ба ӯ мегуфтанд: ҳаётат нобуд шавад, эй Юсуф, шод бош, хушҳолӣ кун, ба он чӣ ба ту мегузарад хушҳолӣ кун. Эй Юсуф, хушҳолӣ кун ба он чӣ бо ту мегузарад. Оё ҷойгоҳатро ки назди падарат буд ба ёд меорӣ? Оё мақому манзалататро ки назди падарат буд ба ёд меорӣ? Акнун ба он ҳоле ки дорӣ шодӣ кун. Сипас ӯро тарк карданд. Юсуф дар он макони торик, дар он чоҳи ваҳшатнок нишаст. Торикӣ гирдашро фаро гирифта буд. Аз болои сараш ҷуз сурохии даҳони чоҳ чизеро намедид. Рӯшноӣ аз он кам-кам мешуд. Зери пояш об мерафт. Ӯ болои санге нишаста буд. Намедонист ки чӣ рух медиҳад ба ӯ. Оё дар ин чоҳ ғарқ шуда мемирад, ё ҷонваре омада ӯро мекушад, ё ин ки бо гузашти айём аз гуруснагӣ мемирад? Писари яккаву танҳо нишаста гиря мекард. Дирӯз чӣ гуна шабро сипарӣ карда буд дар ҷойгоҳе назди падараш Яъқуб алайҳиссалом. Бисёр азизе буд. Писари Карим, ибни Карим, ибни Карим. Дар он хона дар иззату ноз зиндагӣ мекард, аммо акнун ӯ дар чоҳи торику ваҳмноке қарор дорад. فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب. Дар ин макони торик, дар ин лаҳзаҳо Юсуф алайҳиссалом, ин писараки хурд ки ӯро гиря гулугираш карда буд, пушаймон буд, ҳасрат мехӯрд, падарашро ба ёд меовард, модарашро ба ёд меовард, хонаву ҷойгоҳи хобашро ба ёд меовард. Акнун чӣ кор мекунам ман? Чӣ аз дастам меояд? Писараки хурдсоле буд. Шуморо ба Худо савганд, чӣ кор ҳам мекард ӯ дар ин макони мудҳиш? Дар ин лаҳзаҳо Худованд дар дилаш инро андохт ки эй Юсуф, натарс, парво ҳам накун, ғам махӯр. Рӯзе меояд, эй Юсуф, ки ба бародаронат ёдоварӣ мекунӣ. Эй Юсуф, рӯзе меояд ки бародаронатро мефаҳмонӣ ки бо ту чӣ кор карданд. وأوحينا إليه لتنبئنهم. Эй Юсуф, рӯзе меояд ки бародаронатро мефаҳмонӣ ки бо ту чӣ кор карданд. لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Ба бародаронат хабар медиҳӣ он чиро ба ту кардаанд, лекин онҳо намедонанд. Макони ваҳшатноке аст, макони торик, об зери пояш буд. Як шаб гузашт, шаби дуюм гузашт, шабҳо мегузашт. Шуморо ба Худо савганд, тасаввур кунед, ин кӯдаки хурдсол чӣ хел он ҷо мемонд? Дар он чоҳи пурваҳм, дар он торикӣ. Ва дар дилаш ин буд, ки ваъдаи Худованд ҳақ аст, ин ки бародаронатро ба он чӣ ки бо ту кардаанд хабар медиҳӣ ва онҳо намедонанд, ва онҳо намедонанд, ки ту Юсуфӣ. وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. Шабҳо ва рӯзҳо мегузашт. Шояд як дақиқаи он ҷо ба мисли солҳо мегузашт. Он рӯзҳо чӣ гуна мегузашт бар Юсуф алайҳиссалом? Он шабҳоро чӣ гуна мегузаронид? Худованд мехост ин кӯдакро тарбият кунад. Эй Юсуф, ёд бигир. Эй Юсуф, ба камол бирас, зеро ту яке аз паёмбарон хоҳӣ шуд. Ба манзалаи набувват намерасӣ, магар ин ки ин марҳалаҳоро тай кунӣ. Ин аз тарбияти Худованд ба паёмбаронаш. Сахттарин имтиҳонҳоро ба кӣ мекунад? Ба паёмбарон, сипас ба мисли онҳо, яъне уламоҳо. Об зери пояш, гуруснагӣ ҳалокаш мекард, тарс фаро гирифта будаш, торикӣ ӯро ба ваҳшат дароварда буд. Шабҳо ва рӯзҳо мегузашт. Ногаҳ Юсуф алайҳиссалом аз болои он чоҳ овози касонеро шунид, ки аз он ҷо мегузаштанд. Ин ҳангом фарёд зад, нидо мекард. Овози инсон. Юсуф алайҳиссалом бо шунидани он овоз ором гирифт. Овози кӣ? Овози қофилае, ки аз он чоҳ мегузашт. Ин раҳмати Худованд аст, ки шурӯъ шуд. قصص نور قصص، قصص نور قصص، حكمة وصبر. إخوتي Бародарони Юсуф баъд аз он ки он корро карданд, макрашонро анҷом доданд, пироҳани Юсуфро аз ӯ гирифтанд пеш аз он ки ӯро ба чоҳ андозанд. Гӯсфандеро куштанд. Пироҳани Юсуф алайҳиссаломро ба он хун олуда карданд. Ба сӯи падарашон Яъқуб алайҳиссалом рафтанд. Ин мард, ки писарашро бесаброна интизор буд, аз он замоне ки Юсуф алайҳиссалом аз пеши чашмонаш дур шуда буд, аз фироқи якрӯзаи Юсуф алайҳиссалом хело ғамгин шуда буд. Аз писаронаш метарсид, ки бо писараш Юсуф алайҳиссалом коре кунанд. Куҷост бародаратон? Куҷост Юсуф? Ҳамагӣ гиря мекарданд. Ба гиря назди падарашон даромаданд. Нишон медоданд, ки гиря мекунанд. Эй фалонӣ, куҷост Юсуф? Эй фалонӣ, куҷост Юсуф? Эҳсос кард, ки ин ҷо чӣ ҳилае ҳаст. Барояш пироҳани Юсуфро бароварданд, ки ба хун оғушта шуда буд. Эй фалонӣ, чӣ рух дод? Бо ман бигӯед. Он обҳои дидаашон дурӯғин буд. وجاءوا أباهم Ин марди мискин, набии Худо. وجاءوا أباهم وجاءوا أباهم عشاء يبكون. ما الذي Чӣ حدث؟ рух дод? Чӣ ما الذي гузашт? جرى؟ قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق، كنا Моён бо ҳам мусобиқа بيننا мекардем. وبين بعض، وتركنا يوسف عند متاعنا. Баъзе аз либосҳоямонро баровардем ва аз Юсуф алайҳиссалом хоҳиш кардем, то муроқиби онҳо бошад ва назди он либосҳо бишинад. Мо бозӣ мекардем, мусобиқа доштем ва ӯро он ҷо гузоштем. Оё шумо нагуфта будед, ки барои бозӣ мебаридаш? Ӯро назди либосҳоятон гузоштед. Ин ахлоқи бади бародарони Юсуф буд ва ба ин эътироф доштанд. إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب. Чӣ гуна гург аст ин? Ҳамон узре, ки ба шумо хабар дода будам? Ин ҳамон ҳодисае аст, ки ман аз он метарсидам. وهذا Ин قميصه يا пироҳани أبانا ӯст, эй падар, ملطخ بالدم. олуда ба хун. Сипас ثم ба ӯ قالوا له гуфтанд: وما أنت بمؤمن لنا، لن Моро бовар تصدقنا намекунӣ. ولو كنا صادقين. Куҷост пироҳани ӯ? Яъқуб алайҳиссалом ҳис кард, ки дар ин кор макре ҳаст. Ӯ медонист, ки онҳо ӯро бесабаб бо худ набурдаанд. Дар дилаш тарсе буд. Гуфта буд: ман ғамгин мешавам, ки ӯро бо худ мебаред ва метарсам, ки ӯро гург бихӯрад. Аз сабаби нодониашон онҳо ҳамон узрро оварданд. Узре наве наоварданд, балки ҳамон узрро гуфтанд, ки Яъқуб алайҳиссалом аз он метарсид. Гуфт: пироҳани ӯ куҷост? Пироҳанро ба ӯ доданд. Пур аз хун буд, лекин онҳо фаромӯш карданд. Фаромӯш карданд, ки он пироҳанро пора кунанд. Пироҳани кӯдаке, ки ӯро гург хӯрдааст, пора нест? Ин хуни чист? Чӣ пироҳане аст ин? Яъқуб алайҳиссалом донист, ки ин кор дар ин кор макре ҳаст. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل فصبر جميل. Юсуф дар куҷост? Яккаву танҳо дар чоҳ. Яъқуб барои ӯ гиря мекунад. Ҷудоӣ байни онҳо афтод. Ҳар шаб дар бараш хоб буд. Дар ҳамин хона бо ӯ хоб буд. Ӯро бисёр дӯст медошт. Ин аввалин шабе аст, ки дур аз падар хоб мекунад. Дар ин чоҳ, лекин тақдири Худованд буд. Ӯ дар чоҳ буд, ки Худованд ба сӯяш қофилае фиристод. Худованд қофилае аз уштурон фиристод, ки дар он нигаҳбонон андаке аз мардум низ буд. Он қофила аз назди ин чоҳ гузар мекард, аз назди Юсуф алайҳиссалом. Худованд дуоҳои Яъқуб алайҳиссаломро қабул кард, ин ки писарашро дар ин ҳолатҳо нигаҳбон бошад. Дар ин чоҳ буд, қофилае фиристод ба сӯяш. وجاءت سيارة. Сайёра ҳамон қофила аст, қофилае ки аз уштурон, ки аз он ҷо мегузашт, ҳамроҳ бо мардум аз он чоҳ, чоҳе ки дар он Юсуф алайҳиссалом буд. Қариб буд, ки дар он чоҳ бимирад аз гуруснагӣ. Дар он макони даҳшатнок шояд ба ӯ чизе ҳам рух дода бошад. Худованд ӯро ба он қофила икром кард. Он қофила аз он ҷо мегузашт. Сипас аз он қофила касеро равон карданд, то аз он чоҳ об биёрад. Ӯ он зарфро даруни чоҳ андохт. Ин ҳангом Юсуф алайҳиссалом, ки кӯдаки хурд буд, ба балоғат нарасида буд, тарсида буд, ки дар он чоҳ намирад. Он далвро муҳкам дошт. Он роие, ки он далвро андохта буд, эҳсос кард, ки он далв сангин шуда. Ӯро баровард. Чӣ мегузарад ин ҷо? Ин об нест, об нест. Ҳамон қофила, қофилае ки аз он чоҳ мегузашт, ҳамон кӯдаки мискин он далвро маҳкам доста буд. Ӯро баровард. Ин ҳангом он буруноваранда гуфт: قول يا بشرى аҳли қофиларо нидо кард. يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة. Юсуф алайҳиссалом ҳамчун сармояе барои хариду фурӯш пинҳон карда шуд. والله عليم والله عليم بما يصنعون. Яъқуб алайҳиссалом дар хона барои писараш гиря мекард. Юсуф алайҳиссалом барои хариду фурӯш дар қофилае. Ин қофила ба сӯи Миср равон буд, аз Фаластин ба сӯи Миср. Аз падараш дур шуд масофаи дарозе. Юсуф дур аз падар чӣ гуна хоб мекарда бошад? Яъқуб алайҳиссалом дур аз писар чӣ гуна хоб мекарда бошад? Падар ва писар дар он рӯзҳову шабҳо аз ҳам дур афтоданд. Юсуф алайҳиссалом, он кӯдаки хурдсол, аз падар дур монда ва фурӯхта мешавад. Дар бозорҳои Миср фурӯхта мешавад. Юсуф дар бозорҳои Миср, ҳоли ӯ монанди ҳоли бардаҳо аст. Юсуф Алкарим ибн Алкарим ибн Алкарим хариду фурӯш мешавад мисли як сармояе. Э Аллоҳ, ин чӣ зулме аст дар ҳаққи ин кӯдак, дар ҳаққи ин бандаи бечора? Ин чӣ азобе аст, ки ба ин кӯдак дода шуд? Кӣ ӯро харид? Ӯро азизи Миср харид. Мушкилӣ сар шуд. Азизи Миср Юсуфро харид бо чанд дирҳаме ва ба ӯ рағбате надошт. Азизи Миср Юсуфро ба қасри худ бурд. Ва ба занаш гуфт: ҷойгоҳи ӯро гиромӣ дор, шояд ба мо фоидае биёрад ё ин ки ба фарзандӣ мегиремаш. Юсуф алайҳиссалом дар қасри азизи Миср чун ходиме ё чун писари онҳо зиндагӣ мекард ва падараш Яъқуб алайҳиссалом сабр кард ва аз Худои Зулҷалол кӯмак хост. Юсуф алайҳиссалом дар он қаср чӣ гуна зиндагӣ кард? Бо ӯ дар он қаср чӣ рух дод? Оё Юсуф алайҳиссалом ба фитнае гирифтор шуд? Ва он фитна чӣ гуна буд? Ва барои чӣ набии Худо зиндонӣ шуд? Ва ин набӣ чӣ гуноҳе кард, ки ба он дар зиндон афтод? Ва чанд сол дар он зиндон зиндагӣ кард? Ва ба Юсуф алайҳиссалом дар зиндон чӣ рух дод? Ин ҳамаро дар барномаи оянда хоҳем шунид. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصص نور قصص.